ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза 18 мошини фурӯшие ки тракторам ҳаст, тракторчарам ҳаст. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. дар видео ҳам лайки бо бигира биҷақед. дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписатсия кунед, чунки аз беҳтарин навоҳо бехабар намонед. бародаро, дар инми мошиное ки шумо дар рӯи экран дидаисед, инми мошиноанд, беҳтарин мошиноанд. аз 5500 сомонӣ сар мешавад. бародаро, курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонӣ. худо нигаҳбон. ту видеои имрӯзаро ҳатман то охир тамошо кунед. Якум мошини фурӯшӣ. Nissan Micra бародаро, соли баромадаш 2004 сола, кузов хачибек свет зеленый, объем моторш 1.2, коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега срочно фурӯхта мешавад, кондиционер кор мекунад, баллонош наван, аккумуляторш навай, ҳама чизаш навай бародаро. нархша 26999 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. касоне ки харидоре рақамҳо дар рӯи экрани 4343 ҳатман занг занед, бо савдо мешавад. бештар маълумотро нашод, документ, дигар чизош соҳиби мошин худаш мерасонад. бародаро, занг занед. Дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti, соли баромадаш 2003 сола бародаро, сӯзишвориш бензини холияй, кузов седан, светиш сафедай бародар, объем моториш 1.8, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад, расход надорад, кондиционер кор мена бародаро. нархша 37000 сомон мега. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани занг занед, бештар маълумотро ҳамин соҳиби мошин худаш нашод, документ, дигар чизош мерасонад. рақамҳо дар рӯи экран. Сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi, соли баромадаш 95 сола, сӯзишвориш газ бензинай, кузов седан, светиш сафедай бародаро, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа. нархша 20000 сомон мега, бо савдо меша. касони харидори рақамҳо дар рӯи экран занг занед, маслиҳат кунед. Чорум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A, соли баромадаш 95 сол, сӯзишвориш газ бензин, кузов хачибек, светиш зеленый, объем моторш 1.8 бародаро, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати соз қарор дорад, мега соҳибаш. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экран, нархша 16000 сомон мега, бо савдо меша. занг занед. Панҷум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2115 бародаро, соли баромадаш 2005 солай, сӯзишвориш газ бензинай, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. срочно мега фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экран, нархша 14000 сомон мега, ки бо савдо мешавад. ина бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани марҳамат занг занед. шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Leganzer, соли баромадаш 97 сол, сӯзишвориш бензин газай, кузов седанай, светиш сафедай бародаро, объем мотор 1.8, коробка передачи механикай. соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Абдураҳмони Ҷомӣ. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани занг занед, бо савдо мешавад. 25000 сомон нархша мега, бо савдо мешавад. марҳамат занг занед, бештар маълумотро нашод, дигар чизои мошин худаш соҳиби мошин мерасонад. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz S-Class, соли баромадаш бародаро 1994 сол, сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, объем моторш 1.8 бародаро, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Айнӣ. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани марҳамат занг занед, нархша 13000 сомон мега, ки бо савдо мешавад. ина бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани. мошин 100% гарантия. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2109, соли баромадаш 2000 солай, сӯзишвориш бензини холияй бародаро, кузов хачибегай, объем моторш 1.5, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб мега қарор дорад дар шаҳри Ашт.
нархша 9000 сомон мега бо савдо мешавад. Марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. Нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra G. Соли баромадаш 99 сол. Сӯзишвориш бензин газай бародаро. Кузов караванай. Объем моториш 1.6, коробка передачи механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мега камтарак корфармидагиай мошин нав пачкаҳай. Касони харидори рақамҳо дар рӯи экран. Нархша 33000 сомон мега қарор дорад дар шаҳри Балжувон. Марҳамат, занг занед бо савдо мешавад 33000. Даҳум мошини фурӯшӣ 2107. Соли баромадаш 2003 сол. Сӯзишвориш бензин газай. Кузов седанай. Объем моториш 1.6, коробка передачи механикай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Бобоҷон Ғафуров. нархша 20500 сомон мега ки бо савдо мешавад. Касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай занг занед. Бештар маълумотро нашод документ, нашод мотор, нашод ходовой, дигар чизошам соҳиби мошин худаш мерасонад бародар. Рақамҳо дар рӯи экранай. 11 мошини фурӯшӣ бародаро ВАЗ 2112. Соли баромадаш 2004 сол. Сӯзишвориш газ, бензин, кузов хачибег. Объем моториш 1.6, коробка передачи механикай. Мошин қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа Бохтар. 11000 сомон нархша мега ки бо савдо мешавад. Касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экранай. Нархша 11000 сомон мега бо савдо мешавад. Занг занед, бештар маълумотро нашод ҳамин мошин, дигар чизои балон дигар чизошда ҳамин соҳиби мошин худаш мерасонад. Рақамҳо дар рӯи экран 8777. занг занед, бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. Марҳамат, ждат дорем бародаро. 12 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109. Соли баромадаш 2000 солай. Сӯзишвориш бензин газай. Кузов хачибегай бародаро. Объем моториш 1.6, коробка передачи механикай. бародаро соҳиби мошин мега срочно фурӯхта мешавад. Ягон камбудӣ надорад. Касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрана. Нархша 8000 сомон мега ки бо савдо мешавад. 8000 сомон бо савдо мешавад. Мошинчаи молодёжнияй. касоне ки харидори рақамҳо бародаро дар рӯи экранай. занг занед, бештар маълумотро нашод ҳамин мошин ҳамин соҳиби худаш мерасонад бародаро. 13 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 бародаро. сӯзишвориш бензини холиай. Кузов седан. Объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. Мошин алиш ҳам мешава мега. Мошина алиш карда мешава. мошин қарор дорад шаҳри Ваҳдат. нархша 5500 сомон мега ки бо савдо мешава. ай 5500 бо савдо мешава. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай. занг занед, бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад бародаро. 14 мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti. Соли баромадаш 2008 сол. Сӯзишвориш бензини холия бародаро. Кузов седанай. Объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. касоне ки мега конкретно харидонанд, марҳамат, занг зананд. нархша 38000 сомон мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Вахш. касоне ки мақсад харидори, занг занед, нашод дигар чизош ҳамин соҳиби мошин худаш мерасонад. аз шумо ҳамиқа хоҳиш ки касони харидоре мега занг занед. харидор набоша, илтимос мега беҳуда ғам натиҳед. 15 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 бародаро. соли баромадаш 2003 солай. сӯзишвориш бензини холия. Кузов седанай. объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри Восей. нархша 10000 сомон мега ки бо савдо мешавад. мошинча навай. ягон камбудӣ мега надора. касоне ки мақсад конкретно харидорай, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экранай. занг занед, бештар маълумотро нашод мотор, документ, дигар чизош мега худам мефаҳмонам. 16 мошини фурӯшӣ ина бародаро трактори фурӯшӣ МТЗ 80. соли баромадаш 2019 солай. ҳамагӣ мега 300 соат гаштагиай.
мақсад трактор навай дар ҳолати хуб қарор дорад 210 000 сомонӣ мега нархша. касоне ки харидори хай бештар маълумотро рости гап намедонам, хутон пурсед, занг занед, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, пурсед. ина бародаро тракторчакҳои фурӯшӣ нархошу ай 4500 сар мешава. мотоблокай 170, 173, 178, 186, 88, 90, 92 ай. чанд намуда иҷа 1 2 3 4 5 6 7 намудай бародаро касони харидори рақамҳо дар рӯи экранай тракторо пачкан қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. ай 4500 сар мешава. Ина бародаро суратоша хутон бинед. тракторчакҳои хуб барои заминҷафкунӣ беҳтаринанд. мақсад касони харидори занг занед ба рақамҳои болои экран буда бештар маълумотро соҳиби ами тракторо мерасонад. Daewoo Tico соли баромадаш 96 солаи сӯзишвориш бензини холиай, кузов хачибегай, объём мотори 1.3 бародаро, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. ягон камбудӣ надорад. мошини хубай, нархша 15 000 сомон мега ки бо савдо мешава. касони харидори рақамҳо дар рӯи экранай занг занед, бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. худо нигаҳбонту, раҳмати калон барои тамошо.